муфтзани номдори тоҷик дастпарвари мактаби бокси шаҳри Исфара Муҳаммад Хуҷа Ёқубов маротибаи чорум аст, ки дар ташкилоти WBC International камарбанди қаҳрамонии худро ҳимоя мекунад. Дар набарди навбатии хеш Муҳаммад Хуҷа ба рақибаш аз Африқои Ҷанубӣ ғалаба ба даст овард. Муҳаммад Ёқубов! муфтзани маъруфи тоҷик Муҳаммад Хуҷа Ёқубов дар мусобиқаи ташкилоти WBC International Championship барои ҳимояи камарбанди қаҳрамонияш рақобати навбати мусобиқаи шоми бокс дар кишвари Русия баргузор шуд, ки рақиби навбатии муфтзани тоҷик варзишгар аз Африқои Ҷанубӣ Лунги Саидмели маҳсуб мешуд. Ёдовар мешавем, ки то ба ин замон на Муҳаммад Хуҷа Ёқубов ва на Лунги Саидмели шаҳди талхи бохтро начашида буданд. рақобати ин ду муфтзани пурқувват бисёр ҳам шадид ҷараён гирифта 10 раунд идома кард. аз ибтидои сабқат варзишгари тоҷик бартариро ба даст гирифта зарбаҳои нишонраси худро ба сару рӯи ҳарифаш ирсол мекард ва аксари зарбаҳояш ҳадафрас буданд. ҳамин буд, ки дар ҷараёни рақобат якчанд маротиба варзишгари Африқои Ҷанубӣ дар ҳолати ногувор қарор гирифт. ҳамзамон дар ҷараёни қуввозмоҳӣ Муҳаммад Хуҷа Ёқубов ду маротиба рақибашро ба ҳолати нокдаун ё худ нимҳушӣ равона кард. ҳамин тавр баъд аз 10 раунди рақобат ҳамаи доварон якдилона пирӯзиро ба варзишгари тоҷик Муҳаммад Хуҷа Ёқубов доданд, ки ин 17-умин ғалабаи варзишгари мазкур дар бокси касбӣ маҳсуб мешавад. ҳамзамон ин бори аввал нест, ки Ёқубов камарбанди қаҳрамонии худро дар ташкилоти WBC International Championship ҳимоя мекунад. ҳамзамон Муҳаммад Хуҷа Ёқубов дар ташкилоти мазкур ва ҳамзамон дар тӯли фаъолияти варзишиаш варзишгари шикастнопазир боқӣ монд. Единогласным решением судей, and the winner by unanimous decision and still champion WBC International, Muhammad Ёқубов! Very good, very good. Very good. Good fight.